در موج برنامه اطلاعاتی خبر. идомаи кӯмаки русия ба тоҷикистон барои мубориза бо қочоқи маводи мухаддир. суоли сокинони вилояти суғд: барфбориду сардиҳо расид, аммо барқ кай мерасад? муноқишаи хунин дар Москав бо маргу захмӣ шудани бародарони тоҷик поён рафт. созмони ҷаҳонии беҳдошт аз фавти 2 миллион нафар дар Аврупо ва Осиёи марказӣ ҳушдор дод. дар Русия наврасон ваксинаи Спутник М мегиранд. русия тасмим дорад ҳамкориҳояшро бо кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон дар робита ба мубориза бо қочоқи маводи мухаддир идома диҳад. Владимир Тарабрин, сардори раёсати чолишҳо ва таҳдидҳои нави вазорати корҳои хориҷии Русия гуфт, кӯмаки ин кишвар ба Осиёи марказӣ дар таҳкими кадрҳои мақомоти салоҳият дорад, ки бо қочоқи маводи мухаддир мубориза мебаранд, таъсири худро собит кард ва ин раванд идома хоҳад ёфт. рӯзи чоршанбе дар Тошкент дафтари Созмони Милали Муттаҳид дар умури қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткорӣ барномаи нави ҳамкорӣ дар Осиёи марказӣ барои солҳои 2022-2025-ро бо вазоратҳои хориҷии Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Туркманистонро имзо кард. Дипломатии рус қайд кард, ки созишномаи нав афзалиятҳои асосии кӯмаки Русия ба кишварҳои Осиёи марказӣ дар 4 соли оянда дар чаҳорчоби кӯмакҳои донории Созмони Милали Муттаҳидро инъикос мекунад. ба гуфтаи ӯ, сухан дар бораи ҷилавгирӣ аз қочоқи маводи мухаддирӣ, гираин аз Афғонистон, интиқоли ғайриқонунии маводи мухаддири синтетикӣ, инчунин бастани роҳҳои таъмини созмонҳои террористӣ бо силоҳ ва мол меравад. сокинони шаҳру навоҳии вилояти суғд мегӯянд, бо вуҷуди буридани барф ва фарорасидани сардиҳо ҳамоно интиқоли нерӯи барқ ба манзилҳо қатъ мешавад. бино ба гуфти сокинони деҳоти вилояти суғд, ҳамоно реҷаи барқрасонӣ муайян набуда шабона ва ҳам гоҳо рӯзона ғайриинтизор барқ қатъ мегардад. Абдулҳаким Усмонов, сокини ҷамоати Яхтани ноҳияи Деваштич мегӯяд, то ҳанӯз қатъкунии интиқоли барқ дар деҳоти онҳо идома дорад. шабона аз соати 23 гоҳи 22 то саҳар соати 5 гоҳи 6 барқ қатъ мешавад. гоҳ-гоҳ рӯзона ҳам соатҳои 11 ва 12 то 14 барқ хомӯш мешавад, гуфт Усмонов. дигар сокинони шаҳру навоҳии вилояти суғд ҳам дар бораи мушкили хомӯшкунии барқ таъкид меварзанд. Сӯҳроб Раҳимов, як сокини ноҳияи Шаҳристон мегӯяд, бо вуҷуди буридани барф ва фарорасидани сардиҳо қатъи барқ идома дорад. ӯ мегӯяд, чунин вазъ кору зиндагии онҳоро дар шароити рӯсто мушкилтар месозад. чанде қабл Рустам Пӯлотов, раиси филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Истаравшан, ки тақсимоти барқи ҳама шаҳру навоҳии суғдро ҳамин идора зери назорат дорад, дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон гуфта буд, барои муайян намудани реҷаи барқрасонӣ дар шимоли кишвар ба унвони роҳбарони барқи тоҷик мактуб ироа намудааст, вале бо гузашти 2 ҳафта ҳамоно аз масъулин посухе нагирифтааст. реҷаи барқрасониро хадамоти фаврии таъминотии ширкати барқи тоҷик муайян мекунад. аз сабаби хомӯш намудани барқ сокинони зиёд ба мо муроҷиат мекунанд, зикр намуд раиси филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Истаравшан. задухӯрди навбатӣ бо ширкати муҳоҷирон дар Москав ба вуқӯъ пайваст, хабар медиҳад телеграми канали МК Срочные новости. шаби сешанбе дар ҷанубу шарқи Москав задухӯрди маргборӣ рух дод. дар зимни он дар назди як тарабхонаи тезтайёр дар кӯчаи Люблинская чанд шаҳрванди хориҷӣ аз силоҳи сард истифода карданд, ки як нафар куштаву як тани дигар захмӣ шуд. ба иттилои манбаъ, бар асари ин муноқиша шаҳрванди 35 солаи Тоҷикистон Иномҷон Куганов бо захмҳои корд аз китву пушт ба бемористон интиқол ёфт. маълум шуд, ки ӯ дар ин бархӯрд сархуш будааст. иштирокчии дигари ин муноқиша, ки кушта шуд, баъдан мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шахсияти ӯро муайян карданд. ӯ бародари калонии Бобомурод Куганов будааст. кормандони пулис то ҳол ҷинояткоронро пайдо накарданд. созмони ҷаҳонии беҳдошт мегӯяд, то моҳи марти соли оянда дар Аврупо ва Осиёи марказӣ эҳтимол беш аз 2 миллион нафар фавтад. Аврупо дар зери пандемия боқӣ мемонад. ҳафтаи гузашта маргу мир дар як рӯз тақрибан ба 4200 нафар расид, ки ин шумора нисбат ба моҳи сентябр 2 баробар афзоиш ёфтааст. айни замон марг аз коронавирус дар Аврупо ва Осиёи марказӣ дар ҷои аввал қарор дорад, омадааст дар хабар. тибқи пешгӯиҳои созмон аз ҳозир то 1 марти соли 2022 дар 25 кишвари минтақа сарбории шадиди бемористонҳо дар назар аст.
تعداد عمومی فوتیدگان تا بهار آینده از 2.2 میلیون نفر زیاد می شود. در همین حال خان کلوگه نماینده سازمان جهانی بهداشت ذکر نموده است که واکسن و رعایت عادی‌ترین چاره‌های بهداشتی از قبیل پوشیدن نقاب و دستپوش و نگاه داشتن فاصله اجتماعی تا اندازه سد راه پنجشوی کرونا ویروس می شود. کارشناسان سازمان جهانی بهداشت از 3 عامل اساسی گفتند که با پنجشوی با سرعت کرونا ویروس مساعدت می کنند. این شتم پنج شده در اروپا دلتا که خیلی زود انتقال داده می شود، سبک کردن چاره‌های محدود کننده و تماس زیچ آدمان و نهایت شماره ناکفایه واکسینه شدگان. در همین حال کارشناس هشدار می‌دهد که وضع موجود باعث سربری سیستم تندرستی می شود. آنها دعوت نمودند که هرچی بیشتر مردم با واکسینه تأمین شوند و در مهلت معین شده از ریواکسیناسیون هم گذرند. денис лагунов муовини раиси маркази эпидемиология ва микробиология ба номи Гамалея хабар дод ки дар Русия истифодаи ваксина бар зидди COVID-19 барои наврасони синни 12-17 сола иҷозат дода шуд. имрӯз барои истифодаи спутник дар миёни кӯдакон иҷозат дода шуд. ваксина сабти ном шуд, гуфт Лагунов зимни нишасти матбуотӣ. дар миёнаҳои моҳи октябр директори маркази Гамалея Александр Гинзбург ба РИА Новости гуфта буд ки ваксинаи коронавирус барои кӯдакон метавонад спутник М ном бигирад. ҳарфи М дар ин ваксина маънои хурдсолонро дорад. ба гуфтаи ёвари вазири беҳдошт Алексей Кузнецов, наврасон ба таври ихтиёрӣ ва танҳо бо ризоияти волидайн ё намояндагони қонунии онҳо ваксина хоҳанд гирифт. ваксина ба унвони роҳи боэътимодтарини муҳофизат аз COVID-19 боқӣ мемонад. ба гуфтаи Михаил Мурашко, вазири беҳдошти Русия, аксарияти беморон дар бемористонҳо ваксина нашуданд. дар охири моҳи сентябр созмони ҷаҳонии беҳдошт дар гузашти гирифторони коронавирусро ба сарпечии шаҳрвандон аз ваксинагирӣ пайванд дод. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар танҳсият бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.